Ассалому алейкум дӯстони азиз. Ин очки ки мебинед очки простой нест. Ин бисёр очки умни аст ки якчанд функсия дорад. Видеоро то охир тамошо кунед. Ҳоло ман мекушам барои шумо ҳамашро мефаҳмонам. Хуб дӯстони азиз, акнун мо очкиро мекушем ва комплектатсияшро мебинем. Дар комплектатсия худи очки, ина очки, дар ин ҷо бошад мекушем зарядник, ина заряд медиҳад. Дар ин ҷо метавонед ки пайваст кунед, якбора дар ҳарду дастааш пайваст мекунед ва метавонед ки заряд монед. Дар ин ҷо бошад латта барои тоза кардан ва ин ҷо ду оинаи дигар дорад ки ин просто оинаи сафед аст. Акнун шумо метавонед ки ин оинаашро боз ивазам кунед дар оинаи оддии сафед. Инам ду тарафашро медореду тела медиҳед. Ина оина кушода шуд. Метавонед ки оинаи дигарашро ҳам монед. Хуб, акнун дар ин ҷо ду кнопка дорад. Вақте дар гӯш мемонед, ду анами кнопкаро баробар дошта меистед, ба якдигариаш пайваст мешавад, блютузаш гиром мешавад. Баъдан телефонатонро мегиред, телефонро гиром мекунед, инами блютузаш метавонед ки пайваст кунед. Аллакай мо дар дигар очки пайваст кардаги будем, ин автоматики пайваст шуд. Хуб, баъд дар ин ҷо динам дорад. Чӣ хеле мебинед? Вақте инро дар гӯшатон мемонед, гап мезанед, пурра гӯё ки дар гӯши шумо наушник бошад. Ҳамхел ощущение дорад ки ҳамин овоз аз дарун мебарад, лекин овоз аз ҳамин ҷо мебарад. Шумо видео каресем, как раз шояд овоз ту видео биёяд. Телефон, очки, соат, маркизи, планшет. Тамом. Ина. Ҳамхел телефонам мемонед ба ҳазур метавонед ки гап занед, гап 100% мерад. Ва шумо ҳангоми мошин рондан, агар курьерҳо бошед, масалан ҳангоми доставка кардан, бачаҳое ки дар ягон цех кор мекунанд, дар ягон заводҳо кор мекунанд, ин барои шумо бениҳоят удобна аст. Муҳим дар ҷои коратон манъ набошад, яъне шумо чизҳои дар кӯро хуб дида тавонед. Агар очки иҷоза бошад, метавонед дар чашматон монда ба ҳазур гап зада ин очкиро истифода баред. Нархи ин очки 4500 рубл аст. Доставкаш бепул ба тамоми территорияи Россия аст. Куҷое ки хоҳед метавонед ки дастрас кунед. Ина дар ин ҷо динамҳояш, хулоса бениҳоят чизи удобна аст. Инчунин доставка ба Тоҷикистон ҳам ҳаст. Ягон хоҳишманд бошад, метавонед ки шумо ҳам заказ кунед. Хуб, ман фикр мекунам ки чизҳои дар кори ин очкиро гуфтем. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Барои заказ кардан метавонед ки ба ин рақамҳо муроҷиат кунед.